ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар кӯчаи Се Қурбонов гуфтагӣ астае. пушти терминал роҳатӣ аз роҳи калон 200 метр дур астае, яъне ки 200 метр уқай раҳи нестае. маҳсулоти заминашон 4 сотик замин астае ки 3 дар хона, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш омода, ремонти замонавӣ. гирди хона пол ниход маҳкам аст дӯстони азиз, яъне ки дарахтони мебадианда об дорад рӯи ҳавлишам, яъне ки бетон кардагӣ астае, нимуш хариб. хона ҷои беҳтарин дар мега соҳибшон бо нархи арзон мега срочно мефурӯшем. кадоме ки мехарад боз муомила мекунад. нархаш $26000 астае ки бозам арзон ва муомила мекунад мега кадоме ки мехарад. дута рақамошон аста, ҳар душ кор мекунад. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим аст, марҳамат, метавонед ки дар ҳамин рақамо занг да бештар маълумот пураша аз ҳамин рақамо метавонед гиред. фақат одамони харидор хона беҳтарин буда ремонти замонавӣ кардагӣ астае. дӯстон, аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона монда. агар шумо хеле хона дошта бошед, рекламада роя кунед, рекламаш мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Палвоӣ. ҳамин хел маълумот астае. деҳаи Палвоӣ хайбу аниқ қадам мегирен. замини обия мегасошон, инҷа об ҳастае. бо фикр накунед ки дар инҷа Данғарада об нест, дар ин терратуда будай об. маҳсулоти заминашон 8 сотик замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр астае ки якта калидор дорад. хонаи хай нормал миёнаи ремонтш барои зинда кардан 100% мега соҳибшон, яъне ки мега срочно бо нархи арзон мега мефурӯшем. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, кадометон агар мехарем, рақамҳои тоҷикистоншон ва рақамҳои россияшон аст. имо ватсап дорам, яъне ки метавонед ки дар иша дар иша занг занед, бештар маълумотша гирем. хона нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. срочно мега бо нархи арзон карда мефурӯшам мега соҳибшон. марҳамат, дигар маълумоти пураша аз ҳамин рақамо гирем. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш отделни ҳастае. хона ремонти миёна барои зинда кардан мешавад. марҳамат, занг занед. замини фурӯшӣ астае. дӯстон, замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, дар қумсангир мешавад, яъне ки деҳаи Андрей гуфтагӣ астае, пеши фирмаи коммунизм. ҳамин хел маълумот астае. бо аниқ қадам мегирен. маҳсулоти заминашон 12 сотик замин астае ки дар инҷа мегад обсветчам ҳастае. дар инҷа одамо уже зиндагӣ доранд. боз як ҳамази қариб зиёди ширкати сангҳои сафеда ки барои фунда мерехтан мегад 100% мешавад. қатъи сангош метиян. нархаш 35000 сомонӣ астае. 12 сотик замин, яъне ки 35000 сомонӣ. бозам мега, яъне ки ҳамерам арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. срочно мега ба кадометон агар лозим астае, марҳамат, рақамошон дар поини видео метавонед ки бештар маълумотша аз соҳиби замин гиред. фақат лайкотона монед. видеонавори моро силкаша дар имо ватсаптон падлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Маяковский гуфтагӣ астае. соҳибшон Маяковскийда қарор дорад. якхонага квартира астае. дар сеюм ошона қарор дорад. 28 квадрати метр мега соҳибшон. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона ва балкони калон мега дорад соҳибшон. яъне ки срочно мега договорной када мефурӯшем мега соҳибшон. договорной 170000 сомон мондагӣ аст. дӯстон, бо хай договорной мега бо аниқ када мегирен. обсвет, термис, ҳамаш оби гарму хунук қоидавӣ, ремонтш барои зиндагии 100%. дар пеши квартира мега чизҳои лозимӣ, мағоза, яъне ки масҷид хел чизо ҳастае. ба кадоми шумо агар ягон маълумотш фаҳмо набошад, марҳамат, рақамошон дар поини видео аста, метавонед бештар маълумотша аз соҳиби квартира гиред. фақат аз шумо хоҳиш меонам ки лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо васатон падлиса кунед. шумо агар хали квартира дошта бошед ки хона, мошин, чизе ки барои реклама, дар
номери имо баса маълумота қатъи суратош пурра карда роя кинен. мо фурӯшда рекламада мемонем дар видеои оянда. замини фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ҳамин территорияи шаҳра мегани аниқтар маълумота нагуфтиянд. яъдо бардорӣ буданд ки илтимос карданд ки ҳамхали замино аз шаҳри бохтар ё ина заминое ки пешниҳод шуд аз шаҳри бохтар кадомитон мехарем аниқ кадам мегирем. хоб замина дӯстони азиз маҳсулоташ 6 сотиқ замин ҳастад ки гирдаш полни худ маҳкам ҳастад. об свет дар инҷа ҳастад мегасоишон уже одамо зиндагӣ кардесиянд. боз якам аз қуму санг ҳамин хел чизоам дорад. сарошта мега бо нархи 130,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҷои нағза мега ҷои беҳтаринаи наздикии вокзала ки ҷои ҳам тараффуд дӯстони дар шаҳри бохтар да. кадомтон агар ҳамин хел замин мехаред марҳамат бо вермика фундаментошам рехтагӣ ҳастад, яъне ки поёни хонада об ҳастад. дӯстон сарошта мега яъне ки бо арзон мекунем. ба кадоми шумо агар лозим ҳастад марҳамат дигар маълумотша метавонед гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз хонаи дуошуна ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар кадом ноҳия деҳияша нагуфтиянд аз худашон мегирем. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ҳастад ки 6 дар хона кардагӣ тайёра мега соҳибшуд ки хонаи дуошунае. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни калидор, баня, падвал ҳамаш қоида мега ремонтош ремонти хуба мега дар ахтони мевадиҳанда обсвет отдел дар берунша бо ҳамин хел баня дар берунша ҳаст қатъи ошхона дегдорхонаш дорад. хона мега калон аст ҳамане ки хела даруношда дурунои хона мега калон мега даруношон калон кадага мега яъне ки чанд оила метавонад зиндагӣ кунад. сарошта мега бо нархи 190,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки рӯи ҳавлишам сиёшка бетон кадага ҳастад. вариантҳои алишиам дорад. ягон квартира бошад мега алишам мекуна мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар ҳамхи хонаи заминӣ лозим бошад марҳамат ягон маълумоти агар фаҳмона бошад метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона гирен. фақат хоҳиш ки дӯстони азиз лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо васантон подлиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар аниқтар маълумотша нагуфтиянд аз худашон мегирен. духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошуна қарор дорад 55 квадрати метре. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, мебел, термис яъне ки диван, шифонер ҳамаи шартош ки хонара мега бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона мега чизи ҳаста қатишон метия мега бо чизи чораш метия мега соҳибшон. доми нав ҳаста яъне ки хона ремонти замонавӣ кардагиай сарошна мега арзон карда мефурӯшем. нархаш 290,000 сомония ки наздикии бозор ва шаҳр мега дуруни шаҳри қорғонтепа. дӯстони назик кадомитон агар ҳамин хел квартира дар кор бошад марҳамат дар рақамо поён дар занг занен бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар хали квартираи фурӯшии замин мошин чизе ки барои реклама дошта бошен яъне ки ба мо равон кунем дар видеои оянда реклама мекунем. навбара то охираш тамошо аз шаҳри душанбе заминҳо яъне ки фурӯшӣ бисёр дорем яъне ки ҳамаша тамошо карда мебинед. аз шаҳри душанбе замин дорем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи каҷак гуфтагӣ ҳастад. каҷака ҳамин хел маълумот ҳастад. кадомитон хай мехаред худтон бо аниқ кадам мегирен. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин ҳастад ки 5 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор, баня, ошхона, дегдонхона ва падвалам дорад. хонара мега ними хонаш мега уже тайёр ҳастад ва 1-2 дар хонаш мега тайёр неста мега яъне ки коробка мега яъне ки рангбор хел корош мондагӣ ҳастад. дӯстон гирди хона маҳкам ошхона баня ҳамаш қоидавӣ хонавош уже нимуш тайёр ҳастад барои зиндагӣ кардан. сарошта мега мефурӯшем обсвечам бе проблема. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега тайёр ва омода ҳастад. нархаш 200,000 сомония ки бозам мега муомила ва савдо мекуна мега соҳибшон. ва кадом дӯстоне ки аз шаҳри ҳисор агар ҳамин хел хонаи заминӣ лозим бошад марҳамат рақамошо мондагӣ ҳаста метавонед ки маълумоти пурраша аз рақамҳои поён монда гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона монда гирем меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри кулоб дар 10 маҳалла гуфтагӣ ҳастад. 10 микрорайон яъне ки кӯчаи гулҷон ҳамин хел гуфтагӣ ҳастад. бардорон хай узри зиёд маълумотша мо афсӯс нафаҳмидем. ҳамин хел пешниҳод шудагӣ ҳастад. аниқ кадам мегирем. сехонага квартира ҳастад дар 4 ошуна қарор дорад. 60 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона ҳамомшам отделни ҳастад. ремонти средния
на безеб на зур, яъне ки миёна ремонти нормали барои зина кардан 100% омода мегӯяд соҳибшон. лаби роҳ наздикиш да мактаб, мағоза, масҷид ҳам хеле чизои дар кори ҳастай. Шифонер ҳамаш қоида дӯстон азиз ки нархаш 200,000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомила мекунад мегӯяд соҳибшон дар назди квартира дар шаҳри Кулобай. хона ҳамаш 100% омода, ҳуҷҷатҳои хонаам ҳастай. ба кадоми шумо лозима маърифат дигар маълумотро аз рақамҳои поёмда гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулбута, яъне ки наздики корвон, пушти корвон мешавад. ҷои беҳтаринай аз замин кӯчаи Гулбута мега камтарак поёнтар ҳастад мега соҳибшон. ҷои нағзай дар инҷа мега обсвет пастани ҳастай уже одамо ҳама зиндагӣ дорад. инҷа замин ёфтан хеле дӯстон кадом медонад инҷа замин вообще қиматай. хоб маҳсулоти заминашон 3 сотик замин ҳастай ки бо нархи 95,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки гирдашам маҳкам ҳастай. ин харидгар санг ҳамин хеле чизошам овардагӣ ҳаста. қатишон ки метана медонам срочта мега бо нархи 95,000 сомонӣ мефурӯша мегад. боз амира муомила мекунем. дӯстоне ки аз шаҳри Душанбе ҳамин хеле замин суроғ кардам. ина ба шумо вариантҳои хуб, яъне ки метавонед ки дигар маълумотро гирем. бозам замини фурӯшӣ дорем дар шаҳри Душанбе, яъне ки вайш бо поёнтар даста тамошо кунед то охирша ҳамаша мефаҳмед. шумо агар ҳам хеле замини фурӯшӣ, хона, квартира, мошин чизе ки бардорам хеле дорен рекламада дар номери имо ватсап роҳе ки мо хеле фурӯшда мемонем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар Зарафшон гуфтагӣ аст пеши поликлиникаи 14, яъне ки ҷои нағз мега дар поёнша магазин ҳамаи чизои дар кориш ҳастай. як хонага квартира ҳастай дар 7 ошона қарор дорад 46 квадрати метр ҳастай. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, мебел ҳамаи шароитош ҳаста мега. хонара мега бо чизи чораш мега фурӯхта мешавад мега. ҳамаи чизша мега қатишон метрем. ягон чиша намегирем мега. чизе ки дар ҳаминҷа ҳастай қати ҳамин сум мега, қати ҳамин квартира ҳисоб мекунем метрем мега. нархаш дӯстон 300,000 сомон, яъне ки бо савдо мекунем. кадоме ки мехарад мега биёд аз пеш бинад, боз мега савдо ва муомила мекунем мега. дӯстони азиз, яъне ки Зарафшон кадоме ки медонад хай маърифат рақамошон дар поёни видео ҳаста. метавонед ки маълумотҳои пурраша аз рақамҳо поён дода боз гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳаст, яъне ки поёни корвон пеши мост. ҳама хеле маълумот додагӣ ҳастанд. хоб инашам замини холӣ ҳастад ки барои хона кардан мега. ҷои нағза гирдаш поли ниход маҳкам, яъне ки санг қум ҳама хеле оварда мондагӣ ҳастай. замина обшум маҳсулоташ обшум 3 сотиқа мега соҳибшон, яъне ки ҳуҷҷатош ҳамаш 100% замини обӣ, яъне ки ҳамаш қоида мега об сфед бе проблема ҳастай. бо нархи 105,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо мекунем мега. дар назди замин кадоме ки мехарад барои хона кардан, барои ягон коттедж бардоштан ҷои мувофиқ ҳастай. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардастанд. дӯстони азиз, ҳозир дар ҳамин шаҳри Душанбе 1 сотиқи замин қариб 50,000 сомон ҳаст. бардор хай бинед мисол инҷа шумо арзон ғалтиса кадомтон мехаред, метавонед қатишон муомила кунед. гирдаш поли ниход маҳкамае. боз муомила мекунам мега. марамат ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.